дӯстои азиз, 6 сотих заминай 3 дар хона дора, баня, анҷомхона, алохона, ҳамаш бараккадагай. Тамошо кунед. Бачаи азиз, дар ноҳияи восе деҳаи Шобика қарор дорем. Хонаро абзор мекунам. Парра понуси сабр кард то охир тамошо кунем. Беҳтарин хона бачаи азиз. Бараки дӯстон, пони ҳамаш каги. Мисол кухни, баня, ҳуҷҷатхона, анҷомхона ҳамаш ҳастай дӯстон. Агар суб савз, чунки об дорам. 3 дар хонаи кришадор бачо. 3 дар хонаи кришадор. Бародари азиз, ҳамин хона қисман бо чизи чорааш савдо мешава. Абзора ай аму лави раҳи калон ма сар мекунам то охир тамошо кунед. Лайкотон монед, дар канал подписаться кунед. Ба ҳамаи шумо тамошои бо фароға дӯстон. Рафтем. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардани хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон. Байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиз, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе, Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бачаи азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментара дуромада тамошо кунед. Ассалому алайкум мардами восе, мардами YouTube тамошои канали Саудо ТВ. мо дар ноҳияи восе гардиши Шобикада қарор дорем бачаи азиз. ҳаминҷа як хонаро набортон мекунам ҳозир тамошо кунед. мақсад як 2 рӯз пеш ҳаминҷа як хона видео кар будем. иншоалло бо навор мекунем. як хонаи гап ромагия бачаи азиз. ин тараф далҷи Кулоб мешава. ай восе омадем, шоҳроҳи восе Кулоб дӯстон. ай ҳаминҷа нигоҳ кунем бачаҳо. раҳ асфалтай, 1 километр мерем бародаро. 1 километр мерем. ай пишти хона навор мекунем, бо тамошо кунем бачаҳо. лайкҳоро монед, дар канал подписаться кунед. чизе ки дар кортон комментария кунед. худо хоҳад Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстон. ман навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунед дӯстон. бародарои азиз, ҳамин хонаи мо ҳай, хонае ки бояд дар фурӯш гузоранд, ин ҳамин хонаи дӯстон. ина пишти хона, ина роҳ, истироҳ дӯстон. хулоса дӯстои азиз, ай ҳаминҷа чӣ хеле ки гуфтум, ҳамон шоҳроҳи восе Кулоб, ҳамин тақрибан 1 километр медорем дар ин қишлоқ меем. баъд ин ҳаминҷа мешавад. чӣ хеле ки аюҷа нишонтон додам. бисмиллаҳи роҳмани роҳим меем. ай дарвоза дохил ба ҳавлӣ мешавем бачаи азиз. ина забор, ина ҳавлӣ, ҷои оврав, ҷибори оврав. ин ҳамин ҳолат. нигоҳ кунед шумо. ман навора майда када мефаҳмонам. то ҳадди имкон нишонтон метавонам хушрӯ када шумо тамошо кунед. ай Россия тамошо мекунем, бисёртон медонам ки мисол ҳоҷат ба беҳуда омадан нашавад, беҳуда занг зани чизе ҳаст, ай реал нишонтон метавонам. худо хоҳад баъд мефаҳмем хона кадом ҳолат дар. дӯстои азиз, нигоҳ кунед. обши ҳамин 6 сотиқ замин дора. 6 сотиқ замин. дар инҷа 3 дар хонай, баъдан калидор дора. ҳозир бо ҳамаша майда майда нишон метавам. ҳавлӣ ҳамвор стяжка, ина уличабандако ов ки доранд, агаро суб савзе бачаи азиз. ана инҷада бараки кадагай, нигоҳ кунед. кухни.
Дуюмаш ина дӯстон чӣ мегӯям? Ина картишка пиёзам қад зорамондагиам. Сеюмаш ҳеҷа мешава аловхона. Ина дӯстон аловхона. Чорумаш бошага мешава баня. Ина дидем бачаҳо, ина баня хиштрока кардагӣ ҳамин ҳолат. Ва дар инҷа ҳоҷатхона. Инҷа границаи хонаи мо. Дар инҷа об. Ина баробари об. ҳавлиро дидем. Инҷа кат. қисми дохили хонаҳоро нишонтон будам, баъд навора ҷамъбаст мекунем дӯстон. Кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен? Мисол агар хоҳем ки хушрӯ кардан навораш кунем, пешниҳоди мардум кунем, зайли навор кунем ки фаҳмои мардум боша, хонатон савдо шава, дар WhatsApp ма роӣ кунем ки омада ай пеш навораш мекунем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Дари главни баъда мешава калидор. Як хона, ду хона, се хона. Шурӯъ аз якум хона. Ина дӯстон инами хона. خلاصه خانه یک. الان در این جمعه شما خانه ده بچه عزیز. اینا. دویم خانه. برادرو ابوی. یگان نمود رولک نیست، گل نیست. پرده هاش، تیرزه ها. اینجا با تیرزه داره. برای بیرون. و در اینجا دوستان خانه سیم خانه دوستان. اینجا آدم بود خیلی چی نکرده. کنسلر کار کسته. خلاصه هم خیلی خانه دوستی عزیز. برادر عزیز، تماشابینای محترم، چه خیلی که خانه را ابزارتون کردم تماشا کردین. 3 در خانه بود، 6 تا تیغ زمین، برکی همش کدگی، آشخانه، انجام حاجتخانه، بنیه الوخانه کدگی. نرخ خانه 368,000 سومان با معامله دارم. اگر که اینومی کانال ما زنگ زنین به شرطی آماده بینین. خیلی ما حرکت کردم فهموندم نشان تندون بچه‌ها. مردمی که دورای وطن هستن یا زنگ زنین با معلوماتی پرا بگیرن. مکتبش پشت خانه دای، مسجد پشت خانه دای. اینجا با شهرهای واسه کلوبا 1 کیلومتر هم راه نیست دوستان. اینجا توچکای زوره بچه‌ها. شبکه بسیار ایسو هم مویوش میشیم بچه عزیز. خلاصه دوستان رقمای اکا در روی اکران شما میتونین معلوماتی پرش بگیرین. یکی رقم من در روی اکران شما یگان خانه فروشی باشه آماده نوار میکنیم ان شاءالله در خدمت شما. شما چیکار میکنین؟ لایکاتون نمونین، در کانال پادپیسه کنین. امید چقدر دستگیری شما با دلشی خانه های ارزان زیاد میشه دوستان عزیز. زنده باشه بچه‌ها، رحمت که ما را هر روزه تماشا میکنین. یا چیزی میگم خانه قسما با چیزو چوراش سودا میشه دوستان. همیشه هم مقصد نگفتنمون است. 368,000 سومانی. زنده باشین دوستان مهربان.